ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахш теҷи. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника ё компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марҳамат сурат маълумотша дар WhatsApp, имейл кирамода рӯй кунем ва дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навора қабул кардем хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, аз территорияи Ваҳдат, ноҳияи Рӯдакӣ, ноҳияи Панҷ, ноҳияи Данғара, шаҳри Кӯлоб, Ваҳдат, Ҳисор, Тусузода. Дӯстони азиз, территорияи дигар тарафҳо ҳастанд, ки бо нархҳои арзон ҳам хона, ҳам квартира, ҳам замин, дӯстони азиз, ва дигар чизҳои лозимӣ, ки мо дар рӯи кардан мо қабул кардем. Ва курси имрӯза бошад 116 сомону 50 дирҳам. шахсоне ки ягон техника, ягон мошин, хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама кардан бошад, тоқа барои реклама, ина рақамҳои WhatsApp ахираш 20 кор мекунад, рӯй кунем, мо реклама мекунем. хоб, мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. имрӯза марҳамат рафтем. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст, дӯстон, ки срочнаи бо ҳамаи чизи чораш қарор дорад дар ноҳияи Панҷ, участкаи коммунизм, об, свет дорад. 18 сотиқ замин масоат дорад, ки 3 дар хона кардагӣ тайёр аст, ки бо об свет таъмин аст. обуш гузарондаги оби ватапровод аст азиз, ва оби чоҳ ва дигар намуд чизо дорад. 3 дар хонаи калон, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дӯстони азиз, бо ҳамаи чизи чораш фурӯхта мешавад. 80 дона дигар дарахтони мевадиҳанда дорад. аз ҷиҳат даруни хона кресла, диван, дута оғулхонаи калон, кухни гарнитур, тоҷикӣ кардагӣ аст, баландо, кухни гарнитур, ҷои мурғхона дӯстони азиз дорад. 80 дона дигар дарахтони мевадиҳанда. хона аз се тараф роҳ дорад. наздикиш да магазин, мактаб, масҷид ҳастад. то сентра, то район дӯстони азиз, аз ҳамин хона тақрибан 14-15 километр мегар роҳ ҳастад. ҷош ҷои хуба, природаи хуб дӯстони, барои ҷои чорво карданам хуб аст дӯстони. об, ду намуд об дорад. оғул, мисол ҷои мурғхона ҳама чӣ дорад. бо инчунин мақсад, ки кухни гарнитур, мисол чизое ки лозимӣ гуфту, кресла, диван ҳамаш қатиш падарка ҳастад. инчунин ҳуҷҷатҳои хона 100% дар наздикиш мактаб, магазин, масҷид ҳастад. хона мегӯяд дастсрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ, ки боз мегӯяд муомила мешавад срочна. бо ҳама чизе ки дар ҳамин хона деза, бо ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад бо нархи 170 та боз муомила дорад. аз се тарафаш роҳ дорад, роҳи мошингар дӯстон аст. ҷои чорвогоҳ барои гов мол карданам ҷои зур аст. магазин, мактаб, масҷид, ҳуҷҷат то сентра 15-14 километр роҳ аст. аз се тараф мегӯяд роҳ дорад дӯстони азиз. ягон саволтон бошад, ягон маълумоти иловагӣ хонаи оиди ҳамин хона фаҳмида, прамои рақамҳои Россия кор мекунад, дар рақамҳошон WhatsApp дорам. бо арзон мекунам, марҳамат занг занед, дигар маълумоти пурраша гиред, метавонед занг занед. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст, дӯстон, ки срочнаи сумш агар ним шам тем, ним шам баъди хелам мешавад, мақсад ки 30% баъдам тен мешавад, ҳозир ба ҳамаша фаҳмода метиҳем. хона қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, посёлкаи Наврӯз, пушти Молбозор. 5 сотиқ замин масоат дорад, ки 3 дар хона кардагӣ коробка бардоштага аст, ки дӯстони азиз, дар инҷа об шуда аст, гирдваранда одамо зиндагӣ доранд. якта калидори калон, баня, ҳоҷатхона дӯстони азиз дар дуруша, гирди хона пол нихот маҳкам. хоб, дӯстони азиз, даврӯза часпондагӣ ҳастад. хоб, нархи хонаро мегӯяд сумаки 170 000 сомон мегӯем, мега соҳибаш бо арзон мекунем. агар ки шумо хоҳем, ки болошам кришаи хонаро агар часпонад, нархаш 200 000 сомонӣ аст, бо ягон сум муомила мешавад. ва агар шумо мисол ки 120 000 сомон шо 115 000 сомон шам тен, агар мондагиша баъд камаки тени хелам мешавад, яъне ки я 30-40% баъд тен мешавад. иша бо масъулият мекунед. қатъи кришаи хона часпондан ҳамаш бо нархи 200 000 сомонӣ аст, боз муомила мешавад. ва ҳамин хел бе криша 170 000 сомон аст, бо камтар муомила мешавад. ҷои беҳтарина мегӯяд дӯстони азиз, мақсад ки наздашда магазин, мағоза ва дигар чизҳои лозимӣ ҳастад. 5 сотиқ замини ҳамваре проектҳои нав кардагӣ, хона фақат ҳамин болош пӯшондагӣ нопӯшонда тамом. ҳамушам мужа мехоҳен, агар шумо хоҳен часпонда, мақсад ки метиҳанд. картагашам кредит мешавад. хоб, прамои рақамҳои мегафони ҳисобишон дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорад. 115 000 сомон шам тен агар мешавад, ё ки 120 шам, ё ки 110 шам, мондагиша кам-кам, ин хел вариант ҳам дорад.
метавонед дигар маълумотҳои пурра ва аниша аз рақамҳои поёмда. Агар рақамҳошон 24 соат кор мекунад, фақат одамони харидор метавонед худи ҳозир занг занед марама. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, срочное қарор дорад дар ноҳияи Дангра, деҳаи 400 дда. 6 сотиқ замин масоҳат дорад, ки ду дар хона кардагӣ ҳастае, ки бо об сӯй таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, кухни ду дар. Ду дар хона мега якташ мегад ремонти меёрад, дуюмаш мегад хонаи коробка дӯстон азиз, бо фундаментҳои дегдонхона, аловхона ҳамаш рехтагӣ аст дӯстон азиз. Баня дорад, гирдаш маҳкам бо симентблок, гирди хона полни худ бо симентблок маҳкам, пушти хона мегад асфал, об сӯй мегад ҳаст, обшим гирдаштам одамо зиндагӣ дора, лаби роҳ дай. дӯстон азиз, хона мега дастросна фурӯхта мешавад бо нархи 135 000 сомонӣ, ки боз муомила дорад. 135 000 сомон аст, боз муомилаи хуби хуб мега мекунем, срочна сум дар кураем. якумаш рақамҳои вавилон дастӣ, ахираш 7352 кор мекунад. дуюмаш рақамҳои расӣ, ахираш 9091 кор мекунад. дар рақамҳошон WhatsApp дорад. хона қарор дорад дар ноҳияи Дангра, деҳаи 400 дда. заминаш кушода замини ҳамвор аст дӯстон азиз, хай намехел хонае. нархшам нархи арзоне, бо ҳамира мегад муомилаи хуб мекунем. кадоми шумо ки мехаред ягон саволои иловагӣ бошад оида ин хона фаҳмидан, рақамошон занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳанд ва арзона мекунанд, срочное метавонед занг занед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ ҳастае, ки срочное қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки, Ленинский район, деҳаи Сафедчашма, ҷамоати Есенбой, ноҳияи Рӯдаки дӯстони азиз. 8 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 3 дар хона кардагӣ аст дӯстон азиз, ки ремонтам дорад, бо обсӯи таъмин астае. 8 сотиқи замини ҳамвор дӯстон азиз ва ҳастае оби 25 тонага дӯстон азиз, чоҳи 25 тонага барои об мақсад ки дорад, 25 тонага астае, об ҳавзаш кардагӣ астае. 3 дар хонаи калон, 1 так калидор дӯстон азиз, 1 баня, якум даромадаш баня. хоб кухни, ҳоҷатхона дӯстон азиз, ошхона ҳамаш ҳастае. хонаҳо ремонт кардагӣ, гирди ванааш полни худ маҳкам, хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. хона мегад дастрочна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ, ки боз мегад муомилаи хуб дорад. 170 бо муомилаи хуби хуб мекунем, мегад срочна сум дар кураи ноҳияи Рӯдаки, деҳаи Сафедчашма дӯстон азиз, ҷамоати Есенбой, ноҳияи Рӯдаки. хона заминаш кушода аст, ҷои хонакунӣ дорад, мисол ки ягон проекти нав агар шумо хоҳед. дӯстон азиз, промои рақамҳои мегафони ҳисобӣ шуда, нами рақамҳои мегафон шуда, ахираш 1315, дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорад ва рақамҳошон 24 соат кор мекунад. нархшои сумош мега бо арзон ва муомилаи хуб мекунем. ягон савол бошад, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед оида ин хона, агар шумо хоҳед фаҳмидан, худи ҳози занг занед, ҳам арзон мекунад, ҳам мақсад ки ҳамаша фаҳмода метиҳанд. марамат, худи ҳозир занг занед, маълумоти пурраша гирен ва аз шумо хоҳиш мекунам, ки лайкоту назарен фаромӯш накунед, наворро то охираш тамошо кунед. кадомтон агар ягон хонаи маҳқулӣ дар ин навор наёфта бошед, дар комментариямон нависед, мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда пешкаш мекунем. лайк аз шумо, видеои нав аз мо. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шӯмансур. дӯстон аз район мегад тақрибан мегад 4 километр мегад то хона раста, бо хахтон маълумотша мегирен. 6 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 3 дар хона, якум ошонаш кардагӣ бо ғишти пухта ва болош монолитш рехтагӣ аст, метавонед ки дар болошам ошона хона кунем. монолит рехтагӣ аст, дар поёнаш 3 дар хона кардагӣ, қатти калидор ва дигар чошкати то роҳи калона мегад тақрибан 4 километр аст то района. нархи хона мегад 250 000 сомон аст, боз мегад муомилаи хуби хуб мегад мекунем ва рақамҳои вавилон аст дӯстон азиз, рақамҳои мегафона, рақамҳои WhatsApp шуна, ягон саволо бошад марама занг занед. хона ҳамаш бо қишти пухта кардия, хона мақсад ки чӣ хел гӯем, яъне ки ол дард резавош ночаспондаа. шахсоне ки агар маълумоти иловагӣ мехоҳанд, маълумотҳои аниқша мехоҳанд, рақамҳошон аст, марама занг занед, маълумотоша гирем ва аз шумо хоҳиш мекунам, ки барои меҳнатҳои мо лайкора худи ҳозир занед, фаромӯш накунед. дар комментари нависед, ки мо аз куҷо ба шумо дар видеои оянда хона пешкаш кунем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухта, шаҳраки Сарбайяки Леваканда қарор дорад. ҳамин районаш да бошем, сентр дар пеши стадион, ҳама чи дар пеши мега соҳибшон срочна фурӯхта мешавад. 4 сотиқ замин масоҳат дорад, ки ду дар хонаи времӣ кардагӣ аст, хона тайёре барои зиндагӣ кардан, боз
ошхона, баня, кухня ва дигар чизои лозимӣ дорад. Шаҳри Левакан аз центрда мегӯяд ду вереми кардаги астай. Хуб, хай бухтон маълумотша мегирем бо хонаҳои навастройкам кардаги астай ки сохтмонаш нопуррае. Хона мегӯяд пеши парк, пеши стадион цуни азиз ва садик, мактаб мегӯяд ҳамааш қариб астай. Нархаш мегӯяд 260 000 сомонӣ астай. Боз мегӯяд муомила мекунем. Хонаҳо ремонт кардагианд цуни азиз. Ина рақамҳои вавилони соҳибшона ягон саволо иловагӣ, маълумоту иловагӣ боша агар фаҳмидан хоҳен марҳамат занг занем ва аз шумо хоҳиш мекунем навори моро дар дигар сайтҳо пайдо кард ки навора то охираш метавонем тамошош кунем. Мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. Дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки срочно қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фидавсӣ. Духонага квартира ҳастае ки дар 4 ошина қарор дорад, 47 квадрати метрае. Бо обсвои таъмин астае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос, ремонтҳои беҳтари евро ремонт мегӯяд кардагӣ астае. Бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ мегӯяд навастройка цуни азиз ноҳияи Фидавсӣ гуфтага гуҷоштара намедонам бо хахтон маълумотша мегирен. Обши ҳамаи шароитҳои зиндагиш астае, ремонтшам беҳтаринае, ҷойшам мегӯяд ҷойи нағзае, нархаш мегӯяд 350 000 сомонӣ астае мегӯяд соҳибшон, боз мегӯяд муомилаи савдои хубаш мегӯяд дар назди квартира. Ина рақамҳои мегафони соҳибшона кадомтон ки мехарем занг занем маълумоти пурраша гирем. Дӯстони азиз, агар дар ҳамин навори ҳозираи мо агар мисол квартираи маҳқулӣ, хонаи заминӣ ё ки ягон чизи маъқул наёфта бошед, дар комментар нависед ки аз куҷо ба шумо хона, замин, квартира лозим астае. Агар мо ёфтем дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Шумо ҳам лайкира занед, фаромӯш накунед ва навори моро дар WhatsApp, имо, TikTok чӣ сайти доред силкаша дар ҳамин рафиқотон падисаш кунед. Кадом хонае ки дар кор бошад аз куҷо нависем мо пешкаш албатта мекунем. Мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ астае дӯстон, срочно қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, бозорчаи Гулистон. Духонага квартира астае ки дар 5 ошона қарор дорад, 48 квадрати метре бо обсвои таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термосони азиз дорад, ремонтшам ремонтҳои хубае. 48 квадрати метре духонага мегӯяд ремонт кардагӣ астае, кондитсионер мегӯяд дорад, душавой дӯстони азиз, душавои кабина дорад дӯстони азиз, қолинҳо, кухни, гарнитур ҳамааш мегӯяд қатиш мегӯяд ҳисоб астае. Хона мегӯяд рӯпарои мактаб дӯстони азиз, мактаби Терешкова, садик, масҷид, магазин ва дигар чизои лозимӣ ҳастае. Нархи квартира мегӯяд 250 000 сомон астае, боз мегӯяд муомила ва савдои хуб дорад. 250 000 сомон астае, муомила ва савдои хуб дар назди хона дӯстони азиз. Рақамҳои мегафони соҳибшунаи ина рақамҳои мегафоншон ахираш 0301. Ягон савол, ягон маълумоту иловагӣ агар бошад фаҳмидан марҳамат занг занед, маълумотша гирем. ва дӯстони азиз, кадоме ки хонаи фурӯшӣ, замин, мошин, ягон квартира боша барои реклама кардан, марҳамат дар рақамҳои 885 12 20 WhatsApp, имо, Telegram пайваст дорем. Чӣ реклама ки боша марҳамат роё кунем, мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ дӯстони азиз бояд тайгаи срочно қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фидавсӣ, автоцентр. Духонага квартира дӯстони азиз ки дар 1 ошона қарор дорад, 45 квадрати метре. Бо обсвет мегӯяд таъмин астае, канализатсияи шаҳрӣ мегӯяд дорад, дӯстони азиз, ремонтҳои беҳтарин. Хай обши ошхона, ҳоҷатхона, баня, кухни ҳамаш ҳастае. Автоцентр ҳуҷҷатош мегӯяд, ҳуҷҷати квартира мегӯяд ҳаст, обсвет ҳаст, ноҳияи Фидавсӣ, автоцентр. Нархша мегӯяд 275 000 мегӯем, бо камтар муомила мешавад. Бо метавонед ки занг занед, маълумотҳои пурраша гиред, рақамҳош аст мегафон. 275 та бо муомила дошта. Яка домша бо занг зада худопурсем ки гуҷодаи чӣ хелае ҳамаша аз рақамҳои поён буда. ба хотири меҳнатҳои мо дӯстони азиз ҳозир ҳамин лайка мезанем, фаромӯш намекунем ва навори моро дар рафиқои худтон ва дар WhatsApp, имо, дигар Telegram, дигар сайтҳое ки дорем дар ҳамин группаҳо навори моро силкаша падисаш кунем. Мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ астае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дӯстони азиз. Обшим Ҳисор да мегӯяд, кӯчаи Юрий Гагарин. Духонага квартира дӯстони азиз ки дар 2 ошона қарор дорад, 59 квадрати метре. Бо обсвои таъмин астае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос ва ремонтҳои беҳтарин мегӯяд. Инчунин ҳуҷҷатшам мегӯяд ҳастае. Мехел соҳибош маълумотҳоро пешкаш карда, ремонт кардагӣ, кухни, гарнитур, термос ва ванна панамаш хобидаи ремонтош кардӣ.
квартира мега дастурочно мегад фурӯхта мешавад бо нархи 350 000 сомонӣ ки мега соҳибаш бо мегад муомилаи хубам дорад. ҳуҷҷат дорад имо беҳтарин чун азиз обсвет пастиянӣ. ина рақамҳои вавилони соҳибшуна ягон савол ягон маълумоту иловагӣ оида ин квартира агар хоҳед фаҳмида шумо занг занед ба шумо фаҳмонда мекунанд. خب چون در خیلی گفتم در بالا قید کردم اگر در همین نوار شما نیافته باشین محقوله کوارتیرا خونه زمینتون در کامنت بنویسین ما در ویدیو آینده از فروشنده جدا کرده با شما ویدیو کرده پیشکش میکنیم. میگذاریم با 11 خانه فروشی. دوستان عزیز باز یک کوارتیر فروشی هست که سروچنه قرار دارد در شهر بختر شهر قرغون تپه یعنی که تتسدا باری والنا. двуххонага квартира ҳастае ки дар якум ошина қарор дорад 49 квадрати метре. бо обсвет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос ва ремонтҳои беҳтарин бо ҳамаи чизи чораш мегад фурӯхта мешавад. хоб дар наздикиш мегад мактаб, садик, мағоза дӯстони азиз инчунин документҳо техпаспорт мегад шидагай нархаш мегад 350 000 сомон аст мегад соҳибаш бо мегад муомила мекунем. кардем даки ай тест бари валнам хали домам хали квартира ки лозим бошад рақамошон аст мегафон 350 муомила дорад. бисёри баъд такрор намекунем метавонед ки занг занед маълумотҳои аниқ ва пурраша аз рақамҳои пурра гиред марҳамат. мегзарем ба 12 хонаи фурӯшӣ. дӯстон аз замини фурӯшӣ аст аниқтараш ки бо временка фундаментош қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дайрои куфарниҳон дӯстони азиз яъне ки дар чаҳор шаҳри душанбе шаҳраки ваҳдат яъне ки байни душанбе ваҳдат деҳаи куфарниҳон дар чаҳор дӯстони азиз 6 тиқ замин маҳсулот дорад ки санг пангш овардаги аст фундаментош рехтагӣ аст нархаш мега 60 бо мегад муомила мекунем 60 муомила савдош мега дар назди замин рақамош аст мегафон ягон савол бошад ягон маълумоту иловагӣ марҳамат занг занед. ин бод навори имрӯзаи мо то видеои оянда